Ассалому алейкум дӯстони азиз, тамошобинони муҳтарам. Аз сабаби оне ки наворбардор дар тӯи маърака ва ҷашну ҷашнвораҳо ҳастам, мехоҳам ки аз ҳамун камбудиҳое ки дар тӯйҳо бисёриҳо аз кардаашон бехабар ба самъи шумо расонам. Аз он одамҳое ки медонанд, дидаву дониста мекунанд, ман кор надорам. яке аз мавзӯъҳое ки ҳозир дар борааш суҳбат мекунам, дар тӯйҳо пул чошидани пул ё ин ки часпонидани пул. инҷо ман фориғ аз ду масъала гап мезанам. Фориғ мақсад дар ҳамин соҳа ду масъалаашро ба назар нагиред. яке он одамҳое ки дидаву дониста мекунанд, яъне ман ба он одамҳое ки аллакай ҳамин чизро медонанд, сарфаҳм мераванд ва боз ҳам мекунанд, ба онҳо кор надорам, зеро ки аллакай онҳо худашон медонанд. дуюм тоифа онҳое ки баъзан ҳолатҳое мешавад ки ягон бобои пир доранд, ягон кампири пир дар ҳамон авлод ҳасту хеле сол боз рақсу бозӣ накардаасту дар ягон тӯй рақс мебарояду баъд пулчаспонӣ мекунанд, ба онҳо ҳам ман кор надорам, зеро ки шояд ба эҳсосот дода мешава, ягон модарашон аст, бибияшон аст, бибикалонашон аст, ба эҳсосот дода шудаву пул мечаспонанд. дар ин масъала гап зада намехоҳам. аммо ба он бародарону хоҳароне ки аз ҳамин масъаларо ғайриқонунӣ буданашро намедонанду мекунанд, ба самъи ҳамонҳо мерасонам ки бародарои азиз, ҳамин чиз аз рӯи қонун мумкин нест, ҷоиз нест. ҳамин чиз аз рӯи қонун ҷавобгар мешавед, зеро ки пул моликияти давлат аст. як аз ҷиҳати қонуни парвардигор ҳам мумкин нест. барои чӣ? зеро ки бо пул тамоми неъматҳои парвардигора харидорӣ ки мекунед, нон, хӯрданӣ, умуман ҳар он зиндагие ки мо аллакай имрӯзҳо пеш мебарем, аз паси пул аст. яъне пул ҳам неъмати парвардигор аст. ба ҳамин хотир пула шумо мечошед, дар тагаҳои по зери по мешавад, пачақ мешавад, маҷақ мешавад. неъмати парвардигор ҳам дар зери по ғалтиданаш кори нодуруст аст. биёед аз ҷиҳати неъмати парвардигор будан неву аз ҷиҳати қонунан камакак суҳбат мекунем. охир чӣ лозим худатона дар беҳудаву баҳуда ҷавобгар карданатон? ман албатта мефаҳмам ки шумо ба эҳсосот дода мешавед, шумо писар зан медиҳед ё духтар ба шавҳар мебароред, рӯзи муродатон аст, хурсандӣ аст, орзу ҳавас доред. аммо ҳамин чиз мумкин нест. аммо ана ҳамин амалу рафтори шумое ки аз баъзе бойбачаҳову аз баъзе одамҳое ки дида дониставу бисёр одамҳоро нодида гирифтаву мечошанд пулро дар ҳавову занҳову духтарону фарзандони мову шумо дар зери по ана ҳамин гуна ғалтону хезон ханҷолкашон пул мечинанд. шумо ҳамонҳо дидаву таҳссуб кардаву ҳамин корро карда истодед, накунед, зеро ки шумо бехабар будед ки аз рӯи қонун мумкин нест. ҳозир асри 21 аст. дар тамоми тӯйҳо дар дасти тамоми одам, блогеру беблогер, пиру ҷавон, хурду калон, зану мард телефонҳои мобилие ки тӯйҳоро ба навор мегиранд ҳаст. бисёриҳо дар группаҳо, дар ватсапҳо, дар интернетҳо мегузоранд тӯйҳоро. ана ҳамун чошидани пули шумо, ана ҳамун часпонидани пули шумо вақто ки ба ҷои лозима рафта мерасад, шумо ҷавобгар мешавед. чӣ лозим аст? ба ҳамин хотир боз хотиррасон мекунам ки ба ду тоифа кор надорам. ба онҳое ки дидаву дониста мекунанд, аллакай медонанду бо мекунанд, ман кор надорам ба онҳо, зеро ки медонанд. ва ба онҳое ки ба мусафеду ба кампирҳои худ пул мечаспонанд, хай онҳо ҳам аслан набояд кунанду хай ку ман кор надорам. аммо ба он бародарое ки бехабар буданд, равон кунед ба самъашон расад. ба тӯйдорҳо ҳатман равон кунед ки ин чизҳоро бисёриҳо шӯхиву бозӣ мегиранд, аммо оқибатҳои нохуш дорад. боз як оқибати нохуши дигараш ҳамин аст ки агар дар вақте ки шумо пул мечошеду ягон кӯдак, ягон фарзанди кас дар зери пои одамҳо мондаву як маиб лат мехӯрад, як ҳодисае мешавад, бовар кунед ҷавобгарӣ болои ҷавобгарӣ зам мешавад. чӣ лозим аст? ба ҳамин хотир худро эҳтиёт кунед. мо худо мегӯем ки дар хонадони шумо тӯйхонаҳо баргузор гардад ва мо биёем дар хизмат бошем ба тамоми он бародарону хоҳароне ки дар бари мо ҳастанд,
خدا میگویند که ما یک قدم به قدم به پیش رفته باشیم، تنصیحاتی و خانوادگی زفرمندی و سعادتمندی نصیبشان و با آن انسان‌هایی که هستند که در کمینه پایده ایستادند، غلطیدن ما، شکستن ما، عاقب روی ما، یک پیشپا خوردن ما را پایده ایستادند، بیهوده خودتون عذاب ندید. اگر پیشپا خوریم به خواست و به پایدن شما هم پیشپا میخوریم، اگر نخوریم نمیخوریم. شبتان خوش. خدا حافظ و نگهبانی شما.